ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Хорхе Масвидал оиди рақиби навбатии худ Леон Эдвардс фикроша баён кард. биён суханҳои Масвидалро гӯш мекунем. агар оиди муносибати ма ба Леон Эдвардс гап занем, пас ман ӯро эҳтиром намекунам. ӯ рафтори нохуб кард ва ба монанди тарсончакҳо буд. ӯ доимо оиди ма суханҳои нохуб мегуфт. агар оиди муҳорибаи мо гап занем, пас ман ният дорам ки чеҳраи ӯро шиканам. Леон ягон вақт бо чунин рақиб ба монанди ма ҷангидагӣ нест. ӯ дар қафас то анҷоми муҳориба аз ман мегрезад. барои ҳамин ин чизро дар ёд гирем ва омода бошем. агар ки ӯ қарор барора ӯ ба монанди мардҳо ҷангидан хоҳад, пас ман манаҳи ӯро мешиканам, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Хорхе Масвидал ва Леон Эдвардс рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри худи шумо ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонем фикротона дар комментария нависен. шаби гузашта муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири AMC Fight Night баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир реванши сол байни Магомед Исмоилов ва Владимир Миниев хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир боз ду муҳорибаи унвонӣ дигар мешавад ки дар яке аз ин муҳорибаҳои унвонӣ варзигари эронӣ бародари мо чемпиони AMC Fight Night дар вазни ним вазнин Ҳасан Юсуфӣ дар қафас бо варзигари доғистонӣ Вагабов хоҳад хӯрд. ҳозир боша муҳорибаи рӯбарӯи онҳо ва суханҳои Ҳасан Юсуфӣ ки оиди мухлисони тоҷик, афғон ва эрон гап зад, пешкаши шумо мекунем. من دوستداران، تماشاچیان، طرفدارای زیادی از فارسی زبانان تاجیکستان، افغانستان در روسیه دارم و همیشه همینجا بهشون میگم که پیروزی رو بهشون قول میدم و ما ایران و تاجیکستان و افغانستان یک ملتن، پس من اینجا تنها نیستم. дӯстон, чӣ хеле ки шуниден, Ҳасан гуфт ки ман дар Русия танҳо нестам ва Эрон, Тоҷикистон ва Афғонистон як миллат аст ва ман қавл медиҳам ки барои шумо ғалаба ба даст меорам. мо боша ба Ҳасан бурдборӣ ва албатта ки ғалаба орзумандем. акнун боша мегзанем ба муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии ин турнир Магомед Исмоилов ва Владимир Миниев. хотиррасон мекунем ки турнир ин бегоҳ, яъне бегоҳи 16 октябр аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими турнирро метавонед дар телеканали Матч ТВ тамошо кунед. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнирро метавонед дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо кунед. ссилкаи телеграм-канал дар якум комментария закрепид шуда. дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.